برای کنترل بیزنس چیکار کردن در کار؟ یک چند نمود کنترل است. یکم учет کنترل فینانس نقض ماند. این به حال ضرور. دوم سیستم سازد که همه بیزنس پروسس ها سه تا آدم وابستگی باشد. من نمیگم متد شستی گلاس. چی گفته گپ؟ هر یک دکومنت باید که سه کس بیند. سه تا подпись будеш در کار. من مثلا اگر که از همین بانک روید، بانک باید که از شوت خودم کمک پول سنیمت کنم. شما مینویسید، منیجر میبیند، با میبیند ستارشی منیجر، بعد میراد کسر با. درست؟ элементар метод шести глаз барои хатои кам шудан. Аэропорт бараве самолет башне чанд бор шумо проверка мекунанд то самолет дар омадана? 5 бор. Барои чи? Метод 10 глаз. Ҳар як этап ман ҳамина контрол мегӯм. Ана ҳавая процедура повторно бурда ина мегӯм система. Ҳозир шумо банк равед гӯед ки ман $2 мехоҳам снимат кунам ё ки перевод кунам. Банк шумо ба намегӯяд хай майлаш $2 мунед буред мо худомо мекунем. $2 бошад, $1 миллион бошад, одинаковая процедура. Ана ва мегӯм система. Ин сеюм контрол система. Шумо бояд ки коре кунед ки ҳамин системи контрол, худи ҳамин методи контрол систем набошад. Ин хел ман гуфтам проверка мекунӣ, ман нагуфтам накунӣ намешавад. Вай систем набуданаш дар кор. Чорум инвентаризация. Ҳар моҳ инвентаризация. Остатка бардоред, тамбале накунед, шинед инвентаризация кунед. Бардоред ҳамаи бинед. Ҳар як копейка ба копейка бинед. Инвентаризация. Панҷум кор бинед. Видео наблюдение мунед. Шашум автоматизация мунед. А ҳаминҷи ман ҳамин телефонама гирифта ҳаминҷи мебинам ки Москва ба бизнесман ба чанд пул савдо шудам имрӯз, чӣ қа прибил шуд, чӣ шуд. А ҳаминҷи мебинам кадом офиси ман ба ки чӣ карда истода. Ҳозир ҳамин бохҳои ҳамин хел карда иншоалло наздики ба. Барои ҳамин системи контрол. Автоматизация беҳтарин чӣ? Ассалому алайкум устод, ман дар яке аз ноҳияҳои дурдасти Тоҷикистон зиндагӣ мекунам. Ман ҳунари мебелшикиро дорам, аммо пули корхонаро сохтан надорам. Шумо чӣ маслиҳат медиҳед? Чӣ кор кунам? Дар оила ман як писар, падару модарам иҷозати ба шаҳр омаданро намедиҳанд, то ҳунараро сайқал диҳам. То аз падару модар иҷоза наметиҳанд ба шаҳр биён, не ки мебелшикия мефаҳмам. ҳунари мебелшикия ёд гиреду, рафтаму қишлоқ шумо мебелшикӣ кардан гиред. Агар ки падару модар ба хизмат мекунам гӯяду падару модар иҷоза надиҳанд рафтам ба як писар боша ҳеҷ гап не. ҳамин ҷиба омада омӯзед барои мебелчик будан мебелни сехи калон шарт нест. Медонед чӣ кор мекунед? Нақша мекашед, чертежа мекашед, меред хонаи ҳамон ҳамсоя, чертежа нишон метед, портфолио нишон метед, мехоҳӣ ҳамин хел мебел кунам ҳа. Пули манаште, омада мебиёреду, ҳамин дспею ваша мегиреду, мебаред сехе ки дар ҳамин Душанбе ё ки дар район аст, ҳамуна мебуред, тайёр мекунед, давалска услуга мегӯяд. Пули ҳамон буридanaша метед, ина мебаред, мебел асос карда мемонед ҳамсоя ба. Бо мебаред фадуимаш ба, бо сеюмаш ба, бо панҷумаш ба. Шарт нест мебелни сехи худа кушодан барои ин кора кардан. Ки фаҳмид? Хуб, далше. Салом устод, бисёр аз мардуми пулдор фикри худро боло медорад. Фикри онҳоро гирем ё не? Фикри шумо бисёре. Ман дуруст фаҳмидам? Салом устод. Бисёре аз мардуми пулдор фикри худро боло медорад. Фикри онҳоро гирем ё не? Не бачам, на ҳамаи пулдор ба ақлай. Хотира наброд. На ҳамаи пулдор ба ақлай. Ман раҳмати калон. Ман бисёр одамои пулдора консултатсия додагӣ ҳастам. Баъзе онҳо нисби шумо ба ақл надорад. хоҳ бовар кунед, хоҳ не. Просто вай ҳамон соҳа ба ақлай. Фаҳмидед ё не? Мисол ҳамон соҳая нағз мефаҳмад. Ин одам мумкин ки ҳамин соҳаи запчасту мошина нағз мефаҳмад. Вай одам ҳамин соҳаи бензина нағз мефаҳмад. Вай одам соҳаи ҳамин маҳсулоти худаша нағз мефаҳмад. Нисбати конкуренсош. Чӣ хеле ки ҳозир мана Муборизҷон гуфтанд ку ту ҳамон соҳаи худат ба бисёртар кун. ҳамон соҳаи худаша нағзтар медонад чем дигаро. ҳамон сабаб вай пулдор шуда ҳамон соҳа ба. Не ки дигар соҳа ба. Мумкин ки шумо бақувваттару донотаред. برای همون صاحب مصلحت پرسید که وی متخصص باشد. شما حدیث پیغمبر ما هست اگر دیدگی باشیدون، وقتی که یکم محمد صلی الله علیه و سلم پیغمبر مدینه اومدن، همین مردم مدینه خرما بسیارتر و استحصال میکردن، میفروختن. خوراک اساسشون خرما بود. دقت کنین، بهترین حدیثه. بعد همین خرما برای حاصل کردنش دستکی گردآلود میکردن. من و شما میدونیم که اگر که همین میوه گردآلود نشد یا که چی خود کارتوشکا گردآلود نشه حاصل نمیتید.
дуруст? ва ё ҳамина дастаки мардум гардолуд мекунад. баъд пайғамбар мо мегӯяд ки ҳамина накунед чӣ? ба халқ меистад гӯш мекунад, мегӯяд хай дар ҳақиқат ризқ азалӣ бошад, агар ки пайғамбари худо гуфтан ризқ азалӣ бошад, хай накунимам худо метиҳад каму ризқа. ҳамон сол ҳамуна гардолуд намекунад, ҳамон сол ҳосил намешад. ҳама пеши пайғамбар мемегӯяд ё расули акрам, вай шумо гуфтӣ хай ҳамина накунед чӣ? мана накардем ҳамин хел шуд. ба пайғамбар мо мегӯям ки да кори дунявитон ҳамон чизе ки шумо беҳтару хубтар медонед, ҳамон таҷрибаи коритона кунед. дар охиратотон амма маслиҳат пурсед. дар тамоми умратон ҳамон соҳае ки шумо таҷриба доред, медонед ки ҳамин хел буданаш дар кор, ҳамона кунед. дин ина инкор намекунад. ин дар ҳақиқат ҳадиси соҳая ин чи бачаҳо. барои ҳамон ин фикр хато аст ки баъзе одамо хаёли хом ба мебарад шумо. барои ҳамон кардан зарур. фаҳмидед ме гапи мана? барои ҳамон ҳамаи одами пулдор ба ақл нест. фаҳмо? барои ҳамон дидед ки ҳамон соҳае ки мисол а ки маслиҳат пурсед? ҳамон одами маслиҳат пурсед ки ҳамин соҳа ба муваффақ аст. ҳамин хоҷа Насруддин як вақт аз болои бом меафтад. хоҷа Насруддин дар як китоб хондам. ҳамин мардуми қадимаи мо ҳамин китобҳои худтон бинед, мисол ҳазору як шаб, мана ҳамино ҳикоя қати навистаги дуруст меохе? ҳамин хурмо ширин, лайли маҷнун, ҳамин ҳамино барои чи хел навистаги? не ки на самом деле ин ҳикоя не бачаҳо. на самом деле ин чизҳо ба рамзи ҳикоя коғазпеч карда мондаги ки хотири инсон бимонад. як умра ҳикоя хотир намебарад. худи Қуръон аминед ҳамаш история. чӣ ба история? агар прямой гӯед аз хотири одам мебарад. вақте ки вай ҳамин история бар ин ки гуфтагӣ хотири одам мемонад. барои ҳамин ин метод хоҷа Насруддин аз болои бом меафтад. ҳама давида мебиёд, духтура гӯед биёд, духтура биёд, табиба гӯед биёд. ба мегӯяд ки табиба гӯеду бо ягон одами аббом офтидагиам гӯед биёд. мазмуни гапаш чӣ? бо ягон одаме ки ҳамин аз сар гурзонд ҳамонам пурсед. чиба ки вайам аз сар гурзондагӣ ки ҳаст таҷриба дорад. хоб қазоқҳо як матали хуб дорад. ман бисёр дар Қазоқистону Қирғизистон гаштам. як матали вай народни чӣ мегӯям мудрост я. як вай зарбулмасали бақл дорад, мегӯям спрашивает не у того, у кого много лет, спрашивает у того, кто много пережил. ин чӣ гуфта гап? аз одаме ки соли бисёр дорад, баъзе чизе напурс. ҳамон одаме пурс ки бисёр чиза аз сар гурзонд. масол баъзе одамо 90 сол дорад, не ки бисёр чиз аз сар нагурзондааст. не ки баъзе одамо ки 50 сол дорад ё 40 сол, вай 2 баробар чизҳо аз сар гурзондагӣ аст. ҳамин хел не? барои ҳамон таҷрибадор одама ёбед назм мешавад.